Ина дӯстони азиз, ай видеое ки кардем мо, ай ҳамун видео шӯрпавиёрмон савдо шид. Худо хоҳад ира роӣ мекунем тарафҳои шаҳри Туз, шӯрпавиёри майдаша, қишлоқи Эшбек Сатор. Иншаалло бо бародар қабулш кунад, видео мекунад, равонмон мекунад, бо видео мекунем, каналда мепартем, метонен ҳамхеле шӯрпавиёр баргалка, дерел, препарата сварка, чизе ки дар кора метонем заказ кунем. Иншаалло доставка мекунем, доставкаш ройгона ҳисоби мо. Холодильник, стиральная машина, чизе ки дар кор бошад, иншаалло равонтон мекунем бародаро. Метонед дар номерои болои экран мондагӣ дар WhatsApp нависонед. Салому алейкум бародаро, ина мо ай канали Сафархон ТВ шӯрпавиёр заказ кардем, доставкаш бесплатно овад расон, сохи саломат дар хона. Инаи ботаникаш дар зарар задагия худо хоҳад, и ботаникагаш дар баршаш 100% оригинал гӯён. Ҳамун ваъдаи кардагиш да мақсад вафо кардинами хеле ки заказ кардам аз интернет гуфтак бешора саҳар занг задам мақсад такси камта дертара кард, ҳозир ин овад расон. Ина 100% шӯрпавиёр оригинал. Ина мақсад ҳамун ваъдаи кардагиш да истод 100% гарант сихати овад расон 350 сум харидем амира братама.